салому алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Аъзам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тавоев. дар видеоролики буда дӯстон дар бораи топ 7 ҷинҳое гап мезанем ки дар камера афтоданд. Аммо пеш аз видеороликро сар кардан гуфтанӣ ҳастам ки шумо ба инҳо бовар доред ё ин ки на. фикрҳои худро ҳатман дар комментария менависем ва он бошад видеоролики имрӯзаро сар мекунем. рафтем. дар ҷои якум, вақте ки Майкл Ҷексон вафот мекунад, баъд аз як ҳафта коргарони телевизион ба хонаи ӯ мераванд барои гирифтани интервю аз бародарони ӯ, аммо дар камераи онҳо рӯҳи Майкл Ҷексон меафтад. дар ин ҷо хуб аҳамият диҳед дӯстон, шумо ин рӯҳро мебинед. ман барои вафоти бародари шумо хелоам ғамгин ҳастам, аммо ҳоло як одам аз мо дар комнате ки ӯ хоб мерафт дар ҳамон ҷо аст. Лара, ту ягон чизи ёфтӣ ки ба навор гирӣ? Бале, дар ин ҷо маълум мешавад ки Майкл Ҷексон дар танҳоӣ истоданро дӯст медошт ва вақте ки ӯ дар танҳоӣ мебуд, дари худро аз дарун маҳкам мекард. There are 2 bathrooms in this suite, and this is he had his privacy. This is one of the bathrooms. дар ҷои дуюм, ин видео аз як шоу аст. дар ин ҷо ду коркунии ҳамин корхона бо ҳам суҳбат мекарданд, аммо ногаҳон як газет худаш ҷунбидан гирифт. ман гуфта наметавонам ки ин шамол аст, чунки онҳо дар даруни як комната ҳастанд ва ҳамон шахсе ки инҳоро ба навор мегирифт дар ҳайрат мемонад. дар ҷои сеюм, дар ин видео бародаро хуб аҳамият диҳед ки ҷин ба ин кӯдак чӣ гуна ҳамла мекунад ва гӯё ки ҷин аз майкаи ин кӯдак дошта онро ба хафо мебарад ва барои инро санҷидан коргардони телевизион ба ин ҷо меоянд, ин кӯдакро мешинонанд ва мехоҳанд ки аз ӯ интервю гиранд, аммо дар ин вақт бинед ки инро чизе аз қафояш кашида истодааст. бовар мекунед дӯстон ё ин ки на, ин кори шумо аст. шумо бовар кардан ё накарданатонро дар комментария ҳатман нависед ва ман бошад ба шумо ҷавоб хоҳам дод. шуморо намедонам дӯстон, ман худам ба ин бовар намекунам, аммо ин кӯдак якчанд ҳафта пеш ба падару модари худ гуфта буд ки ман призракро дида истодаам. ҳоло бошад ин дар қафои ман дар танаи девол аст. The second incident, similar to the accounts we were given. This time, the boy claims he sees the ghost standing near the wall and goes over to stand next to it. дар ин видеоролик ахотникои ҷинҳо ба як ҷое меоянд ки дар ин ҷо як шахси хелоам баъд якчанд рӯз пеш вафот карда буд. дар ин ҷо ин шахс хелоам солҳои зиёд зиндагӣ мекунад, аммо якчанд рӯз пеш ин мард мемирад. Аммо дар ин қадар вақти кӯтоҳ аз ин хона ба ғайр аз каркас дигар ҳеҷ чиз боқӣ намемонад ва мурдаи ин шахсро аз хонааш якчанд қадам дур гур мекунанд. ва ин ахотникои ҷинҳо гуфтанд ки дар ин ҷо мо як шав мардеро дидем ки бо либосҳои сияҳ ва дар гарданаш ва дар тори сараш бошад шапкаи ковбоӣ. ва баъд аз чанде мо худамон ҳеҷ чизро надидем, аммо вақте камераро барои ба навор гирифтан дар он ҷо мондем, дар камера ду крестик ва як зоғ дар болои онҳо шиштагӣ буд. ва боз як чизи аҷоби дигар ки дар ин ҷо ба инҳо як кас занг мезанад ва мегӯяд ки бимир. ва баъд аз ин садо боз онҳо як рӯзи дигар мехезанд ки дар ҳавлии онҳо бо санг навишта шудааст ки ту мемирӣ. ва баъдаш мо якчанд рӯз пас аз ин хона як садои оҳан ва овози як мардакеро шунидем ки хелоам овозаш бадҳайбат буд. мо мехостем ба назди хона равем, боз овоз аз қабри ӯ мебаромад. ба назди қабр меомадем ва овоз аз хона мешуд ва ҳамин тавр мо натавонистем ки инро бинем. дар ин ҷо як журналист дар назди роҳи калон меистаду ва суханронӣ кардан мегӯяд, аммо дар қафои ин як чизе пайдо мешавад. баъзе аз онҳо мегӯянд ки ин ҷин аст ва баъзеашон мегӯяд ки ин рӯҳ аст, аммо як хелашон мегӯяд ки ин аз сабаби вайрон будани ҳамин камера аст. дар ҷои шашум, ин духтар ба як ҷое меояд ки гӯё ки дар ин ҷо хелоам бисёр ҷинҳо ҳастанд ва ин духтар ба подвали ин ҷо медарояд. аз сабабе ки ин духтар худаш танҳо дар ин ҷо буд, ҳамаи ашёе ки дар бари ӯ истодагӣ буданд онҳо меҷунбиданд ва ин духтар хелоам метарсид. тамоман аз ин ҷо хоҳам гурехт ва боз як чизи дигар дар ин ҷо меҷунбад, аммо ман мегурезам. дар ҷои ҳафтум, ин ҳодиса дар футбол рух дода буд. шумо ба футболбозон нигоҳ накунед, шумо дар трибуна дар байни мухлисонро нигоҳ кунед ки як чизи сиёҳ ба мисли одам ба байни мардум
бо сурати хело ҳам баланд давида истодааст. ба гуфти шумо ин чи аст? фикрҳои шуморо дар комментария интизор ҳастам. бо ҳамин видеоролики имрӯзаи ман ба анҷом расид. дӯстон, бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.